ассалому алайкум дӯстони азизам, каса чӣ хелен, созаи хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. имрӯз 22 августи 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 116 сомону 50 дирам. Бардорои азиз, гӯш кунед ки дар ма чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. мошини хундай санъат ҳастай. бисёри бардор гуфтанд ки замини арзон бумон. Бардорои азиз, оли замин рӯй кардаги несан, хе ягон замини арзон шава канал да мемонам. хонаҳои заминиро гӯш кунед, ягиҷо сар мешава. хонаҳои заминӣ сар мешава ноҳияи Восе, шаҳри Душанбе ва шаҳри Кӯлоб. квартираҳои арзон ҳастаи дар роҳияи Рӯдакӣ, квартира ҳастаи дар шаҳри Душанбе, шаҳри Ҳисор, шаҳри Истиқлол ва квартираҳои кредит ҳастаи. мақсад ними пулша метӣ, ними пулша ҳар моҳ додан мегирам. хеле квартира ҳастаи. қазиқи видео ҳамия ки хонаи заминияи 75000 сомониш мега ва дукомната квартира ҳастаи 90000 сомонӣ. бардори ғарибон, шумо метавонед ки хонаи заминиро 644000 рубл да бихарен ва дукомната квартира ҳастаи 773000 рубл. ва дигар чизои арзонам рӯй кардагам. видеоам зара ба қазиқ то охирша тамошо кунед. боварӣ дорам ки нархи навои хонаҳо ё квартираҳо шумода маъқул мешава. мисли ҳар вақте аддона лайкира бишқен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. ана ки мерим оста-оста. ана бобиҷон, ایلا بای ماشین‌ها دیده؟ ها دیدم شرکت بختیار و بهرامجان در روسیه در انمین بارهایی که تاجیکستان میآیند بازار صدوات و لوبلینا جمع میشوند. بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند. همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف نرگزاری کرده میشود. بچه انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر می شود. بعد دوشنبه شهر در آمده دیگر جاها ناحیه های گرد اطراف و عموما تمام شهر و ناحیه های تاجیکستان بارها تقسیم می شود. از همه اساسش کفالت دارد. نه گرانتیا بله. هی نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش می اومده. бардорои азиз, мегзарем ба 1 миллиони имрӯза ва чай ачкидор навора сар мекунад. ака бо диққат гӯш кунед. квартираи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзои Турсунзода, деҳаи Мавҷ, ориентир, чойхона, радиостансия. сехонага квартираи 62 квадратаи дар 4 этаж қарор дорад. ремонтш бардорои азиз чӣ хеле десен 100%, 290000 сомонӣ нархш будай. барои нархи наво кардан, мисол танҳо дар даруни квартира мере нархи наво мекунед. бардорои азиз, алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе ё ин ки мошинҳои 2011 боша болои суман битан мешава ва бе ғарзи квартира дар доми барамбудагиш бо дигар хел квартираҳои фурӯширам доранд. аякхонага то чорхонагара бардорои азиз квартираҳои фурӯшӣ доранд. нархи квартира бардорои азиз сехонага нархиш 290000 сомонӣ мега. чӣ хеле гуфтам бардорои азиз, ана и квартирара дора ва дигар хел квартираҳои арзонам дора. аякхонага то чорхонагара нархошон 190000 сомон болоай. хайна бардорои азиз, дидесен охи чӣ хел квартираҳои арзон мемонам. ҳамин меҳнати мо барои шумо, фақат шумо яддона лайкира аётон набурорен. дӯстони азиз, квартираҳои фурӯшии кредит қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, назди птица фабрика. дом 7 этажа мешава, сохтмонаш дар 5 этаж рафтисай. обу свет канализатсияи шаҳрӣ дора. ҳуҷҷатоша хичон мекунанд метан, 100% ҳуҷҷатша мекунанд метан мега. мактаб, магазин, коллеҷи тиббӣ дар наздикиш ҳастай. дихонага 54 квадрата нархиш 190000 сомон. се комната 70 квадрата нархиш 206000 сомонай. ду комната 48 квадрата нархиш 180000 сомонай. харидор метавонад 60% маблаға биспора, боқӣ монда маблағро дар давоми сохтмон биспора. бардорои азиз, мақсад 60% маблаға меспорӣ, мондагиша ҳар моҳ мисол споридан мегирӣ. сохтмон 5 моҳ давом мекардай. бардорои азиз, номраи телефони поёнгиш WhatsApp дора, занг бизанен, ана қадсоҳиби квартираҳо маслиҳат кунен.
бисёри бардро граница рафтанияне ки намедонанд чӣ хел бираванд. ози компания бисёрайне ки компания боварӣ камай. бардрои азиз, як компания беҳтарина шумо тавсия метиҳем бо диққат гӯш кунед. компания ке бозорвалӣ ва компания ке назара шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои даим бародарода удобнияй мераванд ҳамҷа шуморо мегиранд ба ҳам мошинои беҳтарин. шуморо бардрои азиз мебаранд граница миёранд мошиношон мошинои беҳтарин ай мошинои замонавӣ мошинои тозаи хушрӯ мошинои баланд. ана ин компанияро бардрои азиз беҳтарин компания қариб 10 сола таҷрибаи корӣ дора. нарша гуфта ки 7500 рубл бугу бардрои азиз. ай ҳамада компания арзон 7500 рубл. агар занг бизанӣ бугӯй ки номероро ай канали саудотиҷӣ гирифтум шумо дабо скидка мекунад. ана ки мегзарем ба сеҳем эълони имрӯза. бардрои азиз бо диққат гӯш кунед, телевизора пастар кунед. мошини фурӯшии хундай саната буда бардрои азиз. хундай саната американка. соли баромадаш 2013, сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотораш 2.4 литрай, коробкаш автомат. ҳуҷҷатош моҳи сентябрда тамом мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. адрес бардро шаҳри ваҳдат, нархиш 105000 сомонӣ. касе харидори аниқ бошен савдо мешава ва соҳиби мошин мега ки алиш намешава, фақат ана мисол савдо мешидай пулаш дар кор будай. номерои телефонаш WhatsApp дора бардрои азиз, занг бизанен, ана хундай санатара бихарен. американка 2013 солай, нарш ҳамзур айнеки. бисёри бардорои ай Россия гуфта буданд ки хонаи арзон ай шаҳри Душанбе шава бимонен. ина бардорои азиз як хонаи арзон мадароӣ кардан ай шаҳри Душанбе бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши мошин бозор деҳаи Лолазор. хона ҷои зур дорад ки 3 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ, ремонти хонаҳо миёнай, мансарша мешава хонакунӣ, ов свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунем, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, баня ҳоҷатхона доштай. нарша бардрои азиз 170,000 сомонӣ мега, касе харидор бошен бо арзон мешава ва соҳиби хона мега ки алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. бардрои азиз номерои телефони поёнгиш номерои Россияша WhatsApp дора, занг бизанен, маслиҳат кунен. 170,000 сомон арзон мешава ва алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. номерои Тоҷикистоншам кор мекунад. бисёр вақт мегӯям ки подписатсия кунем, видеоҳои ма шумода мерава. ана бардрои азиз, касе ки мада подписатсия кардагиен, касе ки ай шаҳри Кӯлобен бурд карден ки бовар кунен да. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати зиракӣ, деҳаи Нуристон. 8 сотиқ заминаи 3 дар хона қати калидораш кардагӣ, кухни баният дар даруншай, ремонташ миёнай. светш бардрои азиз ҳастай, овша гузарондестиян. на имрӯз пага мумкин овша биёрам ба ҳамин кӯча ба дарни хонара мегзаронӣ. ҳуҷҷатош қарор дора, ҳоҷатхонаш берандай. нарша бардрои азиз, нарша гӯш кунед, наршане ки нархиш 75,000 сомонӣ бардрои азиз. бовар ки пул мешид ҳози худа мехаридимаш да. касе ки бардрои азиз ина подписатсия кардагиен, марҳамат бешухӣ. касе ки ай шаҳри Кӯлоб хона харем, бовар ки дига ягон ҷора накавен, айда дига нархи арзон намеёвӣ, бовар ки да. номерои телефонаш WhatsApp дора, занг биза бугӯй ки номероро ай канали саудотиҷӣ гирифтам, ту дабо ячи як арзон мекуна. видеоша тамошо кунед, оли ана навор давом дора. бо дига хел хонаҳои арзонам ҳастай шероинар, ба ҳазур тамошо кунед, ай дига ҷоам ҳастай. ва бардрои азиз, видеои бародар ана камтар дурозай, дар ҳамиҷа ма як гапа қуш каданиям. бардрои азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мисол мошин реклама дошта бошед, номерои ма дар аввали видео ва якум комментария номерома мондагиам дар WhatsApp-аш роӣ кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. касе ки ай ноҳияи Фархор, шаҳри Кӯлоб ё ноҳияи Восеъен, бо диққат ба чаячки дора гӯш кунед. хонаи фасони хушои десен қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, ҷамоати Тугарак. гӯш кардем бардрои азиз, ноҳияи Восеъ, ҷамоати Тугарак, 7 сотиқ заминаи 4 дар хона ба калидораш кардагӣ, баня дар даруншай, ремонти хона миёна буда бардрои азиз, светш ҳастай, овуш дар наздикишай мега.
ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%ай кат дора, падвал доштай, ҳоҷатхонааш бериндай. Бардруи азиз, соҳиби хона мега ки ҷои мешидагиш 150 000 сомонӣ. касе ки бардруи азиз аз ноҳияи восеъ хона харен, марҳамат. номерои тоҷикистоншам ватсап дора, номерои россияшам ватсап дора. бардруи азиз, чӣ хеле ки гуфтам, ҷои мешидагиш 150 000 сомонӣ. дига арзон намешидай. бовар ки хонаи фасон аёхӣ меарза. касе ки дар видеои пешина гуфта будем ки аз шаҳри Душанбе квартира бимон, ина бардруи азиз бо диққат гӯш кунед. квартираи фасони арзони ҷои беҳтарин дай ҳамура гап мезанам. квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, мияса комбинат, пеши кожни балниса. дом сеэтажаи як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 33 квадратни метрай. ремонти хона бардруи азиз навай. обу свет ҳуҷҷат ҳамаш 100%ай. бардруи азиз, квартира ба ҳама чиза чораш фурӯхта мешавад. ҳамаи чизош меиста. нархиш 287 000 сомонӣ мега. бардруи азиз, чӣ хеле ки гуфтам, квартира ба ҳама чиза чораш, нархиш 287 000 сомонӣ. маълумотша дар бар экран нависагӣ. бардруи азиз, марҳамат, на видеоша рӯи кардага, видеошам тамошо кунед. касе харидор боше, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанем, бигӯем ки номерои канали Сауду Теҷӣ гирифтам, шумо дабо арзон мекунам. ва чевчавхия кофе талх авзаки ба фикрам хобуд бурдесаям. мегзарем ба як квартираи арзон аз шаҳри Ҳисорҷон. бо диққат гӯш кунед. квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай. дом навастройка. бардруи азиз, ана ремонташ, монтаж, стяжка кардагиай. соҳиби квартира маълумот додааст ки хонаи фурӯшӣ воқеъ дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи 8 микрорайон, бинои 5 ошёна. квартира дар 4 ошёна қарор доштай, 40 квадратай, дорои техпаспорт мебошад. чӣ хеле ки гуфтам, монтаж, катур, стяжкаш кардагиай. нархиш 149 000 сомонӣ. касе харидор бошем, бардруи азиз, числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша, занг бизанен, хонаи, яъне ки квартираи аз он аз шаҳри Ҳисор бихарем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. ана ки бардруи азиз, мегзарем ба наҳум эълони имрӯза. ҳамун лайка фаромӯш накарда бошед ки як бор дига да ёдат биёрам, лайка ба қошиқчаи шакархӯри биза шеринар. бардруи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Истиқлол, духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 45 квадратни метр. шаҳри Истиқлол, тарафи Табошар да будай. домои пешна квартира нав ремонт кардаги. соҳиби квартира маълумот додааст ки хона дар шаҳри Истиқлол, Табошар, 2 этаж мега, доми 14, кӯчаи Камоли Хуҷандӣ, рӯ парои поликлиника. нарша бардруи азиз 90 000 сомонӣ мега. касе ки шаҳри Истиқлол ана медонад, бардруи азиз, ин тарафи вилояти Суғда, яъне ки тарафи Лелнаботай. шаҳри Истиқлол, духонага 90 000 сомон. номерои телефонаш, номерои Тоҷикистона. касе харидори аниқ бошен, занг бизанед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азизи, бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. аз куҷое ки мошини хундаи санъата, хонаҳои арзон, чӣ хеле ки диден, хонаҳои 75 000 буд, хонаҳои қимат буд, арзон буд, квартира буд. бардруи азиз, аз куҷое ки мисол ана чизе ки рӯӣ кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нарха навоша гуфтам, аз куҷое ки хона замин квартира намондум, бардруи азиз, бифаҳмед ки ай ҳама ҷоҳо рӯӣ накардиан мада. хай бардруи азиз, иншоалло ки рӯӣ кардесан ай ҳама ҷоҳо. барои ҳамун шумо подписатсия кунед, ҳатман подписатсия кунед, зангулачара бологӣ дамонед, видеоҳои ма шумо да мерава. бардруи азиз, агар подписатсия накунед, видеои ма шумо да намерава. мумкин баъд ҳамин видеоро 1 моҳ 2 моҳ пас тамошо кунед. барои ҳамун вақтона намегира, подписатсияро ҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонед, ке ки ма видео партофтам, шумо да мерава. ва бардруи азиз, дига гапам надорам. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва бардруи азиз, касе ки то охири видеоро тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден. сӯни азиз, хаяк. салом алайкум бародаро, апа хоҳарам, каме мардури телефони бақват гирифтаги бародаро, бародарои ғариб, агар шумо бихаред дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула ютуб да бародаро телефон чиз ютуб да бародаро канал дорум телефон тиҷе да ютуб бизанем бародаро
канал дорум, подписаться кунед, лайкро бизанед бародаро. Ай пеш бием бародаро, алиши болуйсум, ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарен, любой ҷо доставка бесплатна, любой 28 шаҳр на вилоят хатм айшотимон бародаро, доставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро, лайкро бизанед, видеои нав мекунем шумо дамия. Номеремон 907 89 18 18 бародаро. 300 сом мехари, 400 сом мехари, любой хет телефон бародаро дорим. Лайкро бизанед, видеои нав мекунем бародаро шумо дамия. Бародаро ки кадои мақсад TikTok дорин, YouTube надорин, YouTube да телефон тиҷе биза, YouTube да бародаро канал дорум. Да YouTube телефон тиҷе. YouTube да телефон тиҷе, точка бизанед бародаро, точка бизанед, YouTube дам канал дорум. Телефони арзон семози кредит метем, бе фоиз метем бародаро. Лайк шапак не. Тоҷик боши лайк биза, телефон бишкана пешакастмон телефон хариби бардар. Дар панаи худо боши.